ҷумҳурии тоҷикистон ба далели шароити табииву ҷуғрофияш дорои захираҳои бои табиӣ ва имкониятҳои зиёди истеҳсоливу содиротӣ буда, истифодаи мақсадноки онҳо ба тақвияти иқтисоди миллӣ ва таъмини некуаҳолии мардум заминаи воқеӣ мегузорад. яке аз роҳҳои асосии баланд бардоштани имкониятҳои содиротии кишвар ва беҳтар намудани мавқеи ҷумҳурии тоҷикистон дар рейтингҳои байналмилалии савдо ин истифодаи захираю имкониятҳои кишвар, интихоби соҳаҳои афзалиятнок, дарёфти бозорҳои мақсаднок, фароҳам овардани шароити хуби ташкилӣ, институтсионалӣ ва ҳуқуқӣ барои рушди содирот ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи содирот мебошад. тоҷикистони муосир бо роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давраи истиқлолияти давлатӣ дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба дастовардҳои беназир ноил гардида, дар доираи амаликунонии барномаҳои стратегии рушд муваффақона пеш рафта истодааст. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун сохтори пешбарандаи самти содирот бо мақсади таъмини нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ҷиҳати рушди содирот, тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда, фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати давлатӣ дар самти фаъолияти содирот ва баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ тадбирҳои дахлдорро амалӣ намуда истодааст. дар натиҷаи андешидани чораҳои зарурӣ ва фаъолияти пурсамари корхонаҳои саноатӣ ҳаҷми истеҳсол ва содироти маҳсулоти соҳаи саноат дар 10 моҳи соли 2024 афзоиш ёфт ки ин раванд ба рушди содирот мусоидати фаъол намуд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар натиҷаи чораҳои амалӣ гардида талаботи бозори дохилии кишвар тадриҷан қонеъ гардида сохтори содиротӣ сол аз сол васеъ мегардад. тибқи маълумотҳои омори гумрукӣ дар ин давра асосан аз ҳисоби маъдану консентратҳо 20.9% аз ҳаҷми умумии содирот, сангу фулузоти қиматбаҳо 19.5%, сурма 11.8%, алюминии аввалия 9.9%, нахи пахта 8.8%, қувваи барқ 6.6%, риштаи пахтагӣ 1.7%, семент 1.5%, профилҳои алюминӣ 0.8%, матоъҳои пахтагӣ 0.7%, дар умум 82.2% ташаккул ёфтааст. солҳои охир бо дастгирии ҳукумати кишвар ҷиҳати рушди содирот, истифодаи имконоту иқтидорҳои мавҷуда ва беҳтар сохтани инфраструктураи он чораҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. бунёди корхонаҳои коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ ва тавассути он истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ба содирот нигаронидашуда аз ҷумлаи иқдомҳои муҳимест, ки дар доираи ҳадафҳои стратегӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини амнияти озуқаворӣ татбиқ мегарданд. дар 10 моҳи соли 2024 як қатор маҳсулотҳои саноатӣ содироташон афзоиш ёфт. аз ҷумла сурма 84.8 миллион доллар ё 86.7%, алюминии аввалия 45 миллион доллар ё 41.6%, нахи пахта 2.3 миллион доллар ё 1.7%, консентратҳои филизоти қиматбаҳо ба маблағи 16.7 миллион доллар ё 16.3%, консентратҳои сурх 20.4 миллион доллар ё 24.4%, консентратҳои рӯҳ 2.3 миллион доллар ё 4.1%, миси тозакардашуда ва хӯлаҳои миси коркарднашуда 37.5 миллион доллар ё 100% дар соли 2023 бошад. ин намуди маҳсулот ба қайд гирифта нашудааст. ташаккули низоми миллии дастгирии содирот, баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои хориҷӣ, тақвияти инфрасохтори нақлиётӣ логистикӣ, муаррифии маҳсулоти содиротии ватанӣ, баланд бардоштани мақоми байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун шарики боэътимод дар муносибатҳои иқтисоди хориҷӣ, дарёфти бозорҳои нав, фароҳам овардани заминаи институтсионалӣ ва ҳуқуқӣ барои мусоидат ба содирот, ҳадафҳои асосии барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 буда, давоми солҳои охир дар доираи барномаи мазкур озмуну чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва форумҳои байналмилалӣ баргузор гардида, ҳамзамон низоми нави пешниҳоди маҳсулоти содиротӣ дар шакли чопӣ ва дар сомонаи агентӣ ҷорӣ карда шуд.
вобаста ба муаррифӣ намудани маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби агентии содирот каталог китобчаҳои муаррифинома вобаста ба намудҳои маҳсулоти кишоварзӣ дарҷ гардиданд. Чанд намуди зардолу мо дорем вобаста ба хусусиятҳои шифобахши он. Инчунин дар бораи маҳсулоти сиёолу, себҳо, ки мисол дар ҷо 3 намуди себи потенсиали содирӣ дорем, дар ин ҷо ҳамашон дарҷ гардиданд, ки вобаста ба ҳам иқтидори содиротӣ, ҳам истеҳсолӣ, ки дар ҷумҳурӣ истеҳсол карда мешаванд ва ҳаҷми содиротии он, ки дар соли 2023 содирот шуданд, пешкаши меҳмонони хориҷӣ, шарикони тиҷоратӣ ва дар намоишгоҳҳо муаррифӣ намудани потенсиали содиротии кишвар чунин буклету чунин каталогҳо ташкил карда шудааст. Каталогҳо бо 3 забон русӣ, тоҷикӣ, англисӣ нашр гардиданд, ки дар сатҳи байналмилалӣ барои гузарондани намоишҳое, ки дар он ҷо намоишҳои содиротӣ ва маҳсулотҳои кишоварзӣ пешкаши онҳо мегарданд, ки онҳо аз имкониятҳои иқтидории шиносоӣ пайдо намоянд ва вобаста ба ин онҳо таассурот пайдо намоянд, ки имкониятҳои иқтидорӣ ва намудҳои истеҳсолии Тоҷикистон аз чиҳо иборат мебошанд. Роҳандозии ин тадбир дар оянда ба рушди содирот мусоидат менамояд. дар доираи амалишавии нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 агентии содирот якҷо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон санаи 17-18 октябри соли 2024 дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон чорумин форуми байналмилалии содиротии Бохтарфуд 2024 ва Хатлон Инвестро бо мақсади ҷалби сармояи хориҷӣ, рушди содирот, тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда, баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ, густариши муносибатҳои тиҷоратии харидорону содироткунандагон тавассути муаррифии имкониятҳо ва маҳсулоти содиротии кишвар ба хусус вилояти Хатлон баргузор намуд. дар кори форум беш аз 700 нафар иштирокчӣ аз ҷумла намояндагони вазорату идораҳои соҳавӣ, роҳбарону намояндагони корпуси дипломатии муқими Тоҷикистон, шарикони рушд ва ширкату корхонаҳои ватаниву хориҷӣ иштирок намуданд. дар кори форум байни агентии содирот, ширкатҳои хориҷӣ ва бахши хусусӣ 37 созишномаҳу шартномаҳои ҳамкории кафолатноки содиротӣ ва сармоягузорӣ ба маблағи $165.7 миллион ба имзо расонида шуд, ки ин ба афзоиш додани содироти маҳсулоти ватанӣ таъсиррасон мебошад. дар доираи форуми мазкур намоишгоҳи Бохтарфуд 2024 баҳри муаррифии имкониятҳои истеҳсолӣ ва содиротии ҷумҳурӣ, тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда, баландбардоштани рақобатпазирии молу маҳсулоти ватанӣ ва густариши муносибатҳои тиҷоратии харидорону содироткунандагон баргузор карда шуд, ки барои баромадан ба бозорҳои нави фурӯши маҳсулоти содиротӣ мусоидат менамояд. соли 2024 агентии содирот тибқи тартиби муқаррар гардида ҷиҳати густариши муносибатҳои хориҷӣ бо ҷонибҳои дахлдор, тақвият бахшидани фаъолият дар самти муаррифӣ кардани маҳсулоти ватанӣ, дарёфти бозорҳои содиротӣ, ширкатҳои дохиливу хориҷӣ ва дигар шарикони тиҷоратӣ вохӯриҳо намуда, масъалаҳои тақвият бахшидани фаъолият дар самти содироти маҳсулоти ватанӣ, роҳ ёфтан ба бозорҳои содиротӣ, ташкили марказҳои содиротӣ ва бартараф намудани монеаҳо дар самти содироти маҳсулоти ватаниро бо ҷонибҳои дахлдор мавриди баррасӣ қарор дод. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи ваколатҳои худ дар се самт, яъне ҳавасмандгардонии содирот, диверсификатсияи он ва соддагардонии расмиёти савдо корбарӣ намуда истодааст. дар ин зимн соли ҷорӣ як қатор чорабиниҳо аз ҷониби агентӣ баргузор гардид. яке аз муҳимтарин он ҷаласаи вохӯрии ниҳодҳои минтақа бо намояндаи ниҳодҳои содиркунандагони Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ва Туркманистон баргузор гардид, ки дар ҳошияи он масъалаҳои мубрами содироти минтақа, соддагардонии расмиёт ва эътироф намудани сертификатсияи молу маҳсулот мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар натиҷа қарорҳо қабул карда шуданд, ки айни замон корбарӣ намуда истоданд. бо мақсади тақвият додани рушди содирот ва
зиёд намудани номгӯи молу маҳсулоти тоҷикистон дар фоҳристи воридшавандагони давлатҳо агентии содирот бо намояндагони тиҷоратӣ корбарӣ намуда истоданд ва кор дар ин самт идома дорад. ҳамзамон ҷиҳати ҳавасмандгардонии содироткунандагон агентии содирот бо шарикони рушд баъзе масъалаҳои вобаста ба бунёди инфраструктура, марказҳои логистикӣ, баъдан баргузории семинарҳои омӯзишӣ дар самти бастубанди молҳои содироткунандагон корбарӣ намуда истодаанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли он тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ менамояд, то маҳсулоти хушсифати ватанӣ дар баробари таъмини аҳолӣ ҳамзамон содирот карда шавад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда ва амалисозии имтиёзу дастгириҳои ҳукумати кишвар дар ҷумҳурӣ дар соҳаҳои гуногун корхонаҳои истеҳсолӣ бо технологияи муосир таъсис дода шуда, талаботи бозори дохилӣ таъмин ва сохтори содирот ба тадриҷ васеъ мешавад. бо мақсади иҷрои банди 10 нақша чорабиниҳои амалисозии барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар ҳошияи форуми мазкур маросими ҷоизаспории озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин содироткунандаи тоҷикистон баргузор гардид. барои иштирок дар озмуни зикргардида 50 субъектҳои ватанӣ сарфи назар аз шакли моликият ки ба содироти маҳсулот, кор ва хизматрасонӣ машғуланд дархост пешниҳод намуданд. аз инҳо 25 нафар беҳтарин содироткунандагон аз рӯи номинатсияҳои озмун интихоб гардида ба ғолибон ҷоиза ва дипломи озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин содироткунандаи тоҷикистон тақдим карда шуд. ҳадафи баргузории озмун ин дуруст ва дақиқ муайян кардани содироткунандагони боэътимод ва дурнамои иқтидорҳои содиротии онҳо ва рушди содироту тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда мебошад. дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои кормандони агентӣ ва содироткунандагони ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши омӯзишӣ оид ба ташкили мактаби содирот баргузор намуд. ҳадаф аз баргузории чунин ҳамоиш машварати омӯзишӣ ин пеш аз ҳама омода намудани мутахассисони самти содирот дар самти талаботҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҷалби соҳибкорон ба омӯзиши тарзу усулҳои муосири рушди содирот мебошад. дар доираи барномаи мактаби содирот нахуст бо ҷалби мутахассисони варзида лоиҳаи пилотии дастурамал оид ба ташкили тренингҳо дар самти содирот омода шуда ва таври назариявӣ омӯзонида шуд. инчунин ба иштирокчиён аз ҷумла ба ширкатҳои ватанӣ сертификатҳои омӯзишӣ супорида шуд, ки минбаъд дар кору фаъолияти худ корбарӣ менамоянд. агентии содирот дар давоми соли 2024 дар самти афзун намудани содироти кишвар аввалин маротиба тариқи корхонаи воҳиди давлатии тоҷагропромекспорти назди агентӣ аз ноҳияҳои дурдастарини кишвар аз ҷумла ноҳияҳои шамсиддини шоҳин, ховалинг, ҷайҳун, данғара, дӯстӣ, ҷалолиддини балхӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо хоҷагидорон мустақиман ҳамкорӣ намуда зиёда аз 2900 тонна маҳсулоти кишоварзиро ба хориҷи кишвар содирот намуд. маҳсулоти содирот гардида баҳри иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ вобаста ба ташкил намудани намоиш ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳрҳои калони ҷумҳурии Қазоқистон ва Федератсияи Русия равона карда шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон бо беш аз 100 давлати ҷаҳон муносибатҳои тиҷоратӣ дорад ва беш аз 50 намуди маҳсулоти тоҷикистон аллакай ба бозорҳои минтақа ва ҷаҳонӣ содир шуда истодаанд. санаҳои 3-5 декабри соли 2024 дар шаҳри Дубай намоишгоҳи байналмилалии Дубайдев баргузор мегардад, ки дар он беш аз 5000 ширкатҳо ва беш аз 250 давлатҳо ширкат меварзанд. ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки дар намоишгоҳи мазкур ширкат варзад ва айни замон агентии содирот бо ширкатҳои дохилии содиркунандагон ҷиҳати муаррифии маҳсулоти худ корбарӣ намуда истодааст, ки ин боз ба тақвият додани содирот ва пешниҳод намудани молу маҳсулотҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба арсаи ҷаҳон мусоидат хоҳад кард. дар асоси маълумоти оморӣ дар 10 моҳи соли 2024 гардиши савдои хориҷӣ 7 миллиарду 315 миллион долларро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1 миллиарду 147 миллион доллар ё ин ки 18.6%
افزایش یافته است. در این دوره به مبلغ 1 میلیارد و 547 میلیون دلار محصولات وطنی صادرات گردیده. این نشان داد نسبت به همین دوره سال گذشته 24.2 میلیون دلار زیاد می باشد. از این مقدار سهم صادرات محصولات صنعتی 1 میلیارد و 398 میلیون دلار را تشکیل نمود که نسبت به همین دوره سال گذشته 16.7 میلیون دلار زیاد و سهم محصولات کشاورزی در حجم 135 هزار تن به مبلغ 47 میلیون دلار به قید گرفته شده نسبت به سال گذشته 7.5 میلیون دلار زیاد می باشد. дар ҳаҷми умумии содиротии маҳсулоти кишоварзӣ меваи хушк 73 000 тонна ба маблағи 26 миллион доллар, сабзавот 29 000 тонна ба маблағи 3.2 миллион доллар, меваҷот 27 000 тонна ба маблағи 9.5 миллион доллар ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ 6 000 тонна ба маблағи 8 миллион доллар рост меояд. аксарияти меваҷотҳо бо сабаби таъсири сармои зимистони соли 2022-2023 содироташон бо маротиб коҳиш ёфта буданд ки дар соли ҷорӣ нисбатан барқарор гардида зиёд шуда истоданд. аз ҷумла содироти ангур дар соли ҷорӣ дар ҳаҷми 12.7 ҳазор тонна содирот гардид ки нисбат ба соли гузашта 3.7 ҳазор тонна зиёд гардидааст. инчунин писта 1.3 ҳазор тонна ва хурмо 574 тонна афзоиш ёфт. дар баробари ин содироти дигар маҳсулотҳо нисбат ба соли гузашта аз ҷумла меваи хушк дар ҳаҷми 12 000 тонна, тухми мурғ 1.7 ҳазор тонна, тухмиҳо барои кишт 516 тонна, олу 430 тонна, лаблабу 300 тонна, арахис 300 тонна ва дигар маҳсулотҳои кишоварзӣ зиёд гардиданд. طبق تحلیل‌ها در سال 2024 53 نامگوی محصولات کشاورزی صادرات شده به قید گرفته شده است که به استثنای پیاز بروقتی و زردآلوی تر و تازه دیگر نمود محصولات با حجم و ارزش افزایش یافته است. аксарияти маҳсулотҳо афзоиш ёфтанд танҳо ба истиснои пиёзи барвақтӣ ки яке аз омилҳо тибқи таҳлилу таҷрибаҳо ин ҷавобгӯ намудани тухми киштгарда ба талаботи маҳсулоти ба содирот нигаронда шуда, таъсири тағйирёбии иқлим ки дар фасли зимистони соли 2023-24 боришоти борону барф кам ба қайд гирифта шуд, инчунин дер ҷамъоварӣ шудани маҳсулот чунин арзёбӣ мегардад. ҳосилнокии молу маҳсулоти кишоварзӣ дар солҳои охир коҳиш ёфтааст. ин яке аз сабабҳо паст будани тухмӣ мебошад. пешниҳод дорем ки барои воридоти тухми аълусифат сохторҳои дахлдор диққати махсус ҷалб намоянд. вақте ки агар тухми аълусифат ба дасти хоҷагии деҳқонӣ мерасад ва онро кишт мекунад, бисёр ҳосилнокӣ хуб ба даст оварда шуда ва содироти молу маҳсулоти кишоварзӣ дучанд меафзояд. банду баст калибровкаи яхела набудан. барои чӣ мо ҳосили пастсифат мегирем? барои чӣ мо ҳосили бисёр намегирем? мо бояд роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, олимон, мутахассисон бояд тамоми кӯшишу ғайратамонро ба он сафарбар намоем ки дар хоҷагиҳои мо маҳсулотҳои хушсифат истеҳсол карда шавад. маҳсулотҳое истеҳсол карда шавад ки нисбати ҷумҳуриҳои ҳамсоя бартарӣ дошта бошад. маҳсулотҳое бошад ки дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазирӣ намояд. дар ҳамин вақт мо метавонем ки маҳсулотамонро хушсифат ҳисобида ба агентии маҳсулотро супорем ва онҳо метавонанд ки маҳсулотимонро ба бозорҳои ҷаҳонӣ баранд. содирот хусусиятҳои хоси худро дошта бо мақсади баланд бардоштани потенсиали содиротӣ агентии содирот вобаста ба самти ворид намудани тухмиҳои аълусифат тибқи талаботҳои стандартии байналмилалӣ, ташкили ассотсиатсияҳои соҳавии содиротӣ, ҷорӣ намудани стандарти ягонаи содирот барои истифода аз ҷониби содироткунандагон, яъне бренди Made in Tajikistan, зиёд намудани сардхонаҳои замонавӣ, ташкили корхонаҳои хурди коркарди меваи сабзавоти хушк, таъсиси марказҳои логистикии содиротӣ ва пешбурди тиҷорати рақамӣ мувофиқи мақсад мебошад ки дар ин самто агентӣ бо ҳама ҷонибҳои дахлдор корбарӣ намуда истодааст.
дар робита ба ин метавон гуфт ки вобаста ба захираву нигоҳдории беталаф ва баланд арзёбӣ гардидани арзиши зардолӯи хушк нисбат ба зардолӯи тар бартарияти хоси худро дошта, коҳишёбии зардолӯи тар дар ҳаҷми 4,1 тонна аз он шаҳодат медиҳад ки коркард ва хушконидани он нисбат ба соли гузашта зиёд шудааст. хоҷагидорон манфиати бештар арзиш доштани маҳсулоти хушкро дарк намуда коркарди онро бо маротиб зиёд намуданд ки яке аз сабабҳои коҳишёбии зардолӯи тар дар ҳамин масъала рабт дода мешавад. тибқи маълумоти оморӣ дар 10 моҳи соли ҷорӣ содироти зардолӯи хушк ва омехтаи он дар ҳаҷми 65,2 ҳазор тонна ба маблағи 23,2 миллион доллар ба қайд гирифта шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12,7 ҳазор тонна ва бо маблағ 4 миллион доллар зиёд мебошад. аз он омехтаи зардолӯи хушк 7,5 ҳазор тонна ва зардолӯи хушк 5,2 ҳазор тонна рост меояд. сохтор ва вазифаҳову ӯҳдадориҳои агентии содирот аз 1 ноябри соли 2024 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон такмил ёфт. Дар ин замина агентии содирот ҳамчун сохтори татбиқкунандаи ҳадафҳои стратегии кишвар дар самти афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ ба содирот нигаронидашуда корбарӣ намуда, дар доираи ваколатҳои худ якҷо бо дигар ниҳодҳои давлатӣ, шарикони рушд, бахши хусусӣ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳру ноҳияҳои кишвар дар доираи барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва дигар нақшаву чорабиниҳо минбаъд низ тадбирҳои заруриро ҷиҳати рафъи мушкилоти ҷойдошта, омӯзиши иқтидорҳои мавҷудаи истеҳсолӣ ва афзоиши ҳаҷми содироти молу маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ амалӣ менамояд.